салом дӯстони азиз, як қиссаи хуберо барои шумо нақл мекунам. Як марде зан мегирад. Занаш бо ӯ писанд нест. баъди чанд муддате мегузарад, мард бо зан мегӯяд: ту бо ман писанд нестӣ. зан дар ҷавоб мегӯяд: магар хубӣ бадиро намепӯшонад? хулас, аз ҳусну ҷамоли зан мард дилмонда мешавад ва хонаро тарк мекунад. аз байн 20 сол мегузарад. мехоҳад ки ба шаҳри худ баргардад. меояд. вақти намоз мешавад, дохили масҷид мешавад. мехоҳад намозро бихонад. намозро мехонад ва мебинад ки як ҷавоне бисёри мардум ҷамъ шудаасту дарс мегӯяд. ба дарси онҳо ҳамроҳ мешавад. бо як марде мепурсад: ин ҷавон кист? мегӯянд ин ҷавон писари касе аст, ки 20 сол пеш барои бадрӯ будани занаш хонаро тарк гуфта буд. ин мард мешиносад ки ин фарзанди ӯ аст. дарс тамом мешавад, ба ин ҷавон мегӯяд: маро ба хонаатон бубар. меояду назди дар менишинад ва ба ҷавон мегӯяд: дохил шав, ба модарат бигӯ, магар хубӣ бадиро намепӯшонад? ҷавон дохили хона мешавад ва аз модараш мепурсад: модарҷон, як марде назди дар нишастаасту. мегӯяд: ба модарат бигӯ, хубӣ бадиро намепӯшонад? вақти писар ин суханро мегӯяд, зан каме фикр мекунад. фикр мекунад ки ин суханро ӯ гуфтааст, танҳо дар назди шавҳараш. ба писараш мегӯяд: писарҷон, бархез, падарат омадааст. бародарони азиз, зани фармонбари порсо марди дарвешро кунаду подшоҳ. зани оқил ҳама вақт оқил аст. зани хуб хуб аст. агар зан бо фарҳанг бошад, бо маърифат бошад, зани хуб бошад, мард подшоҳ мешавад, сарватманд мешавад, зиндагӣ хуб дорад ва ба ҳама чизе ки дар дунё ҳаст мерасад. бародарони азиз, дар канали мо обуна шавед, лайк гузоред ва комментария кунед. суханҳои хуб гӯед. боқӣ дар амони худо. худоҳофиз.